бино ба иттилои 4 манбаи огоҳ, феълан мақомот дар кохи сафед бо раҳбарони ҷазираи Гренландия ин мавзӯъро баррасӣ доранд, ки бар ивази пардохти пули якдафъаина ба ҳар як сокини ин қаламрав розӣ шаванд аз кишвари Дания ҷудо шуда ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамроҳ шаванд. дар ҳоле ки нархи мушаххаси пешниҳодӣ феълан маълум нест, ду манбаи огоҳ ба ин хабаргузорӣ гуфтааст, ки суҳбат аз пешниҳоди $10,000 то $100,000 меравад. президент Дональд Трамп гуфтааст, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо чанд далел, аз ҷумла ба хотири дастрасӣ ба маъданҳои нодир ва ба хотири амнияти миллияш бояд ба ин ҷазира дастрасӣ дошта бошад. мақомот дар Копенҳаген ва Нуук таъкид карданд, ки ин ҷазира фурӯхта намешавад. ман ба раҳбарони аврупоӣ ва ҳар каси дигар маслиҳат медиҳам президенти амрикоро ҷиддӣ бигиранд. муовини президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзи панҷшанбе гуфт, дастёбӣ ба Гренландия барои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аҳамияти зиёд дорад. мо аз дӯстони аврупоиамон мехоҳем дар ин сарзамин мавзӯи амниятиро ҷиддӣ бигиранд ва агар чунин нашуд, Амрико бояд дар ин замина коре бикунад. раҳбарони Аврупо гуфтаҳои Трампу зердастонашро бад қабул карданд, бахусус бо назардошти ин ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Дания дар НАТО дар ин созиши муштараки дифоӣ ҳампаймон ҳастанд. фаронса, олмон, итолиё, лаҳистон, испания, бритониё ва Дания бо нашри изҳороти муштараке гуфтанд, танҳо Гренландия ва Дания метавонанд дар масоили вобаста ба робитаҳои худ қарор қабул кунанд. бешубҳа паёме ки мо дар робита бо Гренландия мегирем мавриди нигаронии фавқулода аст ва мо инро дар миёни аврупоиҳо ҳам баррасӣ дорем, ки агар ин як таҳдиди воқеӣ аст, вокуниши мо чӣ мешавад? нахуст вазири Испания Педро Санчес рӯзи панҷшанбе онро чун таҳдид ба тамомияти арзии давлатҳои аврупоӣ маҳкум намуд. як манба гуфт, мушовирони кохи сафед пешниҳод доранд, ки амалиёти монанд ба Мадуроро барои ҳалли зудҳангоми ҳадафҳои дарозмуддати геополитикии Трамп ба кор баранд. сафорати Дания ва ҳам дафтари намояндагии Гренландия дар Вашингтон дархости шарҳи мавзӯъро беҷавоб гузоштанд.